дар шаҳри Анталияи Туркия рақобатҳои рӯзи аввали мусобиқаи байналмилалии ҷудо Гранд-слам оғоз гардиданд. Дар рӯзи аввали майдондориҳо 3 тан аз ҷудокори Тоҷикистон низ ба майдони диловарӣ бар шуданд. Дар вазни 66 килограмм паҳлавони кишвари мо Шаҳбоз Саид Аброров дар даври аввал озод буд ва дар даври дуюм бо варзишгари кишвари Бразилия Эрик Такабататаке озими майдон шуд. Дар дақиқаи сеюми рақобат ҷудокори бразилӣ як усулро истифода намуд, ки Саид Аброров аз он дифоъ кардан хост ва ғайри қоидаи ҷудо амал намуд, ки боиси ин ҳаракати ноҷои худ аз идомаи мубориза бенасиб шуду ғалаба ба рақиб дода шуд. дар вазни 60 килограмм дар ин мусобиқа ягона варзишгари Тоҷикистон Меҳрзод Суфиёв маҳсуб мешуд. Суфиёв дар даври аввал озод буд ва дар даври дуюм аз варзишгари Португалия Франсиско Мендес мағлуб гардида аз идомаи рақобатҳо бенасиб гардид. намояндаи Португалия дар дақиқаҳои охири нерӯсанҷӣ бо истифодаи як усул имтиёзи заруриро ба даст оварда ба даври дуюм баромад. намояндаи дигари Тоҷикистон дар вазни 66 килограмм Абубакр Шеров назар ба дигар ҳамватанони худ беҳтар ҳунарнамоӣ карда дар даври аввал бо намояндаи Британияи Кабир Барри Грег рақобат намуд. дар аввал Абубакр Шеров баъд аз як ҳаракати саривақтии худ ва зари кор кард. бо гузашти андаки ин паҳлавони ҷавону умедбахш бо як усули зебо ва зари дуюмро ба даст оварда роҳи худро ҷониби даври дуюми рақобатҳо ҳамвор сохт. рақиби навбатии паҳлавони тоҷик Адриан Нието Ҷиннарои испанӣ маҳсуб мешуд. Абубакр Шеров дар ин мубориза аз зидди ҳамла истифода намуда ҳарифашро ба тахтапушт афтонид ва ин партов ипон баҳогузорӣ карда шуд. дар даври сеюми вохӯриҳо ҳарифи варзишгари тоҷик намояндаи Озорбойҷон Орхан Сафаров гардид. дар ин мубориза ҳарчанд варзишгари тоҷик бар муқобили рақиби озарии худ баробар ҳунарнамоӣ кард, вале дар ҷараёни рақобат довар ба Абубакр Шеров 3 маротиба корти зард нишон дод, ки ин омил боис ба пирӯзии варзишгари Озорбойҷон Орхан Сафаров гардид. дар рӯзи дуюми мусобиқаи байналмилалии ҷудо Гранд-слам Баку 2022 боз як ҷудокори тоҷик Сомон Маҳмадбеков дар вазни 73 килограмм ба майдон мебарояд.